салому алайкум бародарони азиз. Алҳамдулиллаҳ ба кӯмаки Аллоҳ ва кӯмаки шумо зборо маҳкам кардем 201 000 да картаи бародарон акаи ҳам бародаре ки задагиян челесту шикастагӣ ҷамъ шид. Дар комментариҳо бисёр гапҳои қабе задагин Аллоҳ ҳамата ҳидоят кина бо ин акам худаш мефаҳмонад чӣ гап. салому алайкум бародаро, ҳазор раҳмат барои дастгиритон, ҳазор раҳмат барои бародарое ки дар каналашон партофтан, ёрдам кардан ва бародарое ки дар комментари ҳар гапҳои безеб гуфтен, гапҳои қабе гуфтен, худованд шуморо ҳам ҳидоят кунад. Ман имрӯз зарур будум ҳамин корро кардам. Ман аз зур намеомад мақсад шуморо обращаться намекардам. بعد خیلی چی کردن کمتر خلیگانی کردن و یا اینام انشالله که ویاش هم اسلام میشن ایناش هم اسلام میشن. خداوند برکتتون بیاره. هر بخشش همتون بخشش می‌کنم انشالله با اسلام میشن. برکت میکنیم اسلام شود دارم. انشالله همش خوب میشه. فقط دعا کنیم.